Гиперплазияи хуби ғадуди простата ё калоншавии ғадуди простата як мушкилии маъмул дар байни мардони солхӯрда мебошад. Гиперплазияи хуби простата як ҳолатест, ки дар он ғадуди простата аз сабаби зиёд шудани бофтаи простата ба таври ғайримуқаррарӣ васеъ мешавад. вақте ки ғадуди простата калон мешавад, он ба пешобдон фишор меорад, ки эҳтимолан ҷараёни пешобро боз медорад ва мушкилоти пешоброниро ба вуҷуд меорад. худи ғадуди простата чист? ғадуди простата як қисми системаи репродуктивии мардон аст. ғадуди простата моеи простата истеҳсол мекунад, ки аз 20 то 30% ҳаҷми моеи нутфаро ташкил медиҳад. моеи ғадуди простата барои фаъолияти дурусти сперматозоидҳо муҳим аст. бе моеи простата нутфа дуруст кор намекунад. ин моеъ дорои ферментҳои ҳаётан муҳим, сафедаҳо ва минералҳо мебошад, ки нутфаро ғизо медиҳанд ва муҳофизат мекунанд. солҳои охир гирифтори ин беморӣ хело зиёд ба қайд гирифта мешавад. тибқи маълумотҳо 50% мардони то 50 сола гирифтори ин беморӣ мебошанд. чӣ қадаре синни сол калонтар бошад, эҳтимолияти авҷ гирифтани ин беморӣ зиёд мешавад. мардоне ки вазни зиёдатӣ доранд, фаъолияти ками ҷисмонӣ доранд, дар онҳо низ эҳтимолияти авҷ гирифтани беморӣ зиёд аст. простатаи васеъшуда метавонад як қатор аломатҳоро ба вуҷуд биёрад. зарурияти тез пешоб кардан, ҷараёни пешоб суст ва кам-кам, мушкилот дар оғоз кардани пешоб ва маҷбур баромадани пешоб, дард ҳангоми пешоб кардан, пешоб бо ранг ё бӯи ғайриоддӣ, эҳсосоте ки гӯё пешобдон пур аст ҳатто пас аз пешоб кардан, суст будани фаъолияти эректилӣ. табибон ба мардон тавсия медиҳанд, ки дар сурати пайдо шудани мушкилотҳои дар боло зикршуда ба духтур муроҷиат кунанд. як қатор омилҳо ба рушди беморӣ таъсир мерасонанд. сабаби афзоиши гиперплазияи простата тағйиротҳо вобаста ба синну сол мебошанд, ки боиси тағйирёбии гормоналӣ мегардад. дар ин ҳолат системаи репродуктивии мардон нодуруст кор мекунад. тахмин меравад, ки гиперплазияи простата дар натиҷаи афзоиши консентратсияи гормонҳои эстрадиол ва дигидростерон мебошад. диабети қанд, вазни зиёдатӣ, тарзи зиндагӣ низ метавонад боиси афзоиши ин беморӣ шавад, чунки дар натиҷа консентратсияи эстроген дар организм зиёд шуда, коҳиши сатҳи тестостерон мешавад. стресс метавонад нишонаҳои гиперплазияи простатаро зиёд кунад. ташхиси гиперплазияи простата чӣ гуна аст? ташхиси ултрасадо. ташхиси ултрасадо андозаи простатаро нишон медиҳад, муайян мекунад, ки то чӣ андоза ба пешобдон фишор меорад. ташхиси ангуштии ректалӣ. духтур бо ин усул ҳаҷм сохтори простатаи шуморо месанҷад. ташхиси умумии пешоб. ташхиси гурдаҳо барои муайян кардани бемориҳои сироятии гуногун, ки боиси дигаргун шудани кори гурдаҳо мешаванд. вобаста аз вазнинии нишонаҳо роҳҳои зиёде барои табобат вуҷуд дорад. агар шумо танҳо нишонаҳои хеле сабукро дошта бошед, духтури шумо метавонад тағйиротҳои муайяни тарзи ҳаётро барои табобат тавсия диҳад ва якчанд доруҳоро низ илова намояд. ба онҳо дохил мешавад худдорӣ аз кофеин, машруботҳои спиртӣ, фаъолияти хуби ҷисмонӣ, парҳезӣ ва якчанд доруҳое, ки танҳо онҳоро уролог-андролог метавонад тавсия диҳад, дохил мешавад. агар доруҳо ва усулҳои каминвазивӣ бесамар бошанд, дар ин ҳол ҷарроҳӣ лозим аст. агар навори имрӯза ба шумо писанд омад, дар комментарияҳо фикрҳои худро баён созед ва обуна шуданро фаромӯш насозед, то ки аз наворҳои мо бохабар бошед.